маркази омӯзиши забонҳо бо номи Мастер Центр соли ҳафтум аст ки дар шаҳри Душанбе фаъолият дорад. ба гуфти роҳбарияти Мастер Центр ин ягона маркази омӯзиши забонҳо дар пойтахти мамлакат нест, аммо бартариятҳои он барои роғибони забономӯз дар ин ҷо нисбат ба дигар марказҳо фарқкунанда арзёбӣ мегардад. дар ин марказ ҳам барои наврасон ва ҳам барои калонсолон шароити хуби забономӯзӣ бо ҷалби омӯзгорони дорои таҷрибаи чанд солаи корӣ фароҳам аст. омӯзиши забонҳо барои хоҳишмандон бошад дар ин марказ бо истифода аз усулҳои муосир ба роҳ монда мешавад. аз синни 5 сола то 50 сола дарс медиҳам бо усулҳое ки ба шунавандагон шавқовар аст. аз ҳамонҳо истифода мебарем. ба ҳар яки дониши ё қабулкунии онҳо нигоҳ карда мавод тайёр мекунем, ба онҳо дарс медиҳем ва аз китобҳои хориҷӣ ҳам китобҳои Оксфорд истифода мебарем. аз забономӯзон метавонанд дар муддати кӯтоҳ забонро аз худ кунанд, барое ки мо аз усулҳои китобҳои хориҷӣ истифода мебарем ва ба ҳар яки қабулкунии дониши онҳо нигоҳ карда мавод тайёр мекунем. ҳанифа давлатзода яке аз забономӯзони ин марказ аст ки имрӯз дар шароити хуб барои омӯхтани нозукиҳои забони англисӣ рӯ овардааст. агарчи ном бурда наздики 2 моҳ аст ки дар ин марказ омӯзиш мегирад, вале ӯ аллакай хондану навиштан ва ҳатто бо ҳамсолонаш суҳбат карданро бо забони англисӣ аз худ кардааст. ба гуфти Ҳанифа, муомилаи хуби омӯзгорон ва шароити беҳтари забономӯзӣ дар ин марказ таваҷҷӯҳи ӯро нисбат ба дигар марказҳои омӯзишӣ ба Мастер Центр бештар ҷалб кардааст. дар ин ҷо бисёр муаллимони хубанд, боз бо мо хуб рафтор мекунанд ва дарсҳои хубро нишон медиҳанд. халқу миллати мо баъд аз касби истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон бештар бурӯ овардан ба асолату ба худшиносии миллӣ, ки дар ин замина яке аз равандҳои муҳими пешбурди руҷӯъ ба асли хеш ин забони давлатӣ, яъне забони тоҷикӣ аст, ки хушбахтона имрӯз яке аз унсурҳои миллӣ ва яке аз рукнҳои асосии давлатдории мо мебошад. ва дар ин радиф яке аз меҳварҳои асосии омӯзишии маркази мо забони давлатӣ, яъне забони тоҷикӣ аст, ки бартарият ва афзалиятҳое дорем, масалан дар муқоиса бо грамматика ва ҷиҳатҳои фарқкунандаи дигар забонҳо омӯзонидани бартарият ва масалан вожаҳои забони давлатӣ, забони тоҷикӣ, ки чӣ гуна бархурд ва ё табодули афкор аз дигар забон ба ин забон ворид яъне сурат мегирад ва то кадом андоза баён кардани фикр бо забони тоҷикӣ, яъне бо забони дарӣ равону гуворо аст. муҳаммад Садиров аз забономӯзони дигари маркази омӯзиши забонҳо бо номи Мастер Центр аст ки дар давоми 1 сол нозукиҳои забони англисӣ ва суҳбати озод бо ин забонро аз худ кардааст. ӯ мегӯяд имрӯз талош бар он дорад ки бо истифода аз шароити муҳайё гардида дар фазои озоду ороми кишвараш дар баробари забони англисӣ боз чанд забони дигари хориҷиро омӯзад ва дар озмуну олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ муаррифгари давлату миллати хеш ва парчамбардори Тоҷикистони соҳиби истиқлол гардад. ташаккур ки чунин марказҳоро барои мо бунёд карданд. мо дар ин ҷо омада забонҳои хориҷиро омӯхта ва дар олимпиадаҳо иштирок карда парчами худамонро дар сафи дунё баланд мебардорем. ин ҷо муаллимои хуб ҳастанд. ман дар муддати 1 сол англисиро хуб омӯхта. дар маркази омӯзиши забонҳо бо номи Мастер Центр дар баробари забони англисӣ ҳамчунин забонҳои русӣ, немисӣ, хитоӣ ва ҳатто тоҷикӣ ба таври васеъ барои хоҳишмандон омӯзонида мешавад. дар марказ дар як рӯз 15 омӯзгори соҳибтаҷриба дар 12 гурӯҳи аз 10 то 12 нафара ҳам барои хурдсолону ҳам ба калонсолон паҳлӯҳои гуногуни забони хориҷиро меомӯзонанд. дар ин марказ ҳамчунин шуъбаи академияи хурд, яъне тайёрӣ ва кӯмак ба мактаб барои наврасони аз 5 то 7 сола фаъолият дорад ки дар он наврасон дар як рӯз 3 соат ба машғулиятҳои гуногун ҷалб карда мешаванд. яке аз бартариятҳои маркази мо дар он аст ки муаллимони мо мутахассисои озмуда мебошанд ва аз соли 2010 инҷониб дар марказ фаъолият менамоянд. кормандони марказро ҳамонҳое ташкил медиҳанд ки баробари ба фаъолияти пардохтани ин марказ ба
ба кор ҷалб гардиданд. Яъне метавон гуфт ки омӯзгорони мо аллакай дорои таҷрибаи 7-солаи корӣ дар ин марказро дору мебошанд. абубакр саидзода хонандаи синфи 4 аст ва таи 5 моҳ мешавад ки дар қатори дигар забономӯзон дар маркази омӯзиши забонҳо бо номи мастер центр ба омӯзиш машғул мебошад. абубакр дар ин марказ на танҳо забони англисӣ балки забони русиро ҳам аз худ кардааст. ӯ мегӯяд дар ин муддат тавонистааст ки аз омӯзгорони хушмуомилагу таҷрибадори ин марказ ин ду забони байналмилалиро дар сатҳи гуфтугӯӣ аз худ намояд. тавре номбурда иброз менамояд омӯзиш дар ин марказ барои ӯ ва ҳамсолонаш мушкил нест, зеро ба гуфти абубакр омӯзгоронаш дорои таҷрибаи пешқадам дар ин самт мебошанд. Я сюда пришел, потому что тут обучают русский язык. Мы в течение 5 месяцев научились разговаривать на русском языке и знаем много правил, потому что тут учителя хорошо учат эти предметы. Мы за короткое время научились разговаривать правильно на русском и на английском языке. бо тариқи проектор филмҳо, мултфилмҳо нишон медиҳем дар инҷо. хоб боз китобҳо бо тариқи расмҳо хурдсолоне ки аз синни 5 сола сар мешаванд ба онҳо бо ҳамин тариқ дарс дода истодам. онҳо маълум аст ки дар ҳамин тӯли натиҷаи кори ман маълум шуд ки ин усул ёрдам мерасад барои тез омӯхтани забони англисӣ. Happy flower. Okay. What color is his hair? Green. Okay. таҷрибаи пешқадами омӯзгорон ва шароити хуби забономӯзӣ дар ин марказ таваҷҷӯҳи волидайни хурдсолонро ҳам бештар ҷалб кардааст. ҳамин аст ки имрӯз ин марказ ба макони асосии забономӯзии фарзандони аксар сокинони пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе табдил ёфта. натиҷаи заҳмати омӯзгорони мастер центр барои ҳар як волидайн ба хубӣ аён гардидааст. ман фарзанди худро ба ин марказ барои омӯзиши забонҳои хориҷӣ овардам. айни замон фарзанди ман метавонад озодона бо забони англисӣ суҳбат намояд. ғайр аз забони англисӣ ӯ мехоҳад ки дар ояндаи наздик забони олмониро ҳам аз худ кунад. ҳаминро қайд намуданиам ки тамоми шароит барои рушди малакаи забономӯзии наврасон дар ин ҷо фароҳам оварда шудааст. марказ бо технологияи муосир, барномаҳои таълимӣ ва маводи дарсӣ муҷаҳҳаз гардонида шуда, дар он омӯзгорон ва мутахассисони бо таҷриба ба фарзандони мо дарс мегӯянд. Коллектив хороший, вот это самое главное. дар маркази омӯзиши забонҳо бо номи мастер центр ҳамасола наздики 500 нафар забонҳои гуногунро аз худ намуда соҳиби шаҳодатнома мегарданд. ба гуфти масъулини ин марказ барои пешқадамони курсҳо имтиёзоти гуногун аз ҷумла тахфиф дар шартномаи забономӯзӣ пешбинӣ гардидааст. марказ дар асоси шартнома бо вазорат корхонаҳои гуногун ҳам омӯзиши забонҳои хориҷиро ба кормандон амалӣ менамояд. маҳзи истифода аз таҷрибаи пешқадам ва касбияти баланди забондонии омӯзгорони ин марказ имрӯз таваҷҷӯҳи ҳар як роғиби забонҳои хориҷи ҳам дар миёни хурдсолон ва ҳам дар миёни калонсолон бештар ҷалб намудааст. дар ин марказ ҳамчунин барои шаҳрвандони хориҷӣ беҳтарин шароит барои омӯзиши забони тоҷикӣ муҳайё гардидааст.